ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. имрӯз ман тарзи тайёр кардани як намуд салатро пешкаши шумо мекунам. маҳсулоти лозима: гулкарами обпаз, помидор, бодиринг, сабзӣ, переправа, чеснок, уксус ва рӯған лозим аст. аввал мо сабзиро айтёрка мегзаронем. сабзиро ки реза карда шудаем, ба он мурч илова мекунем. намак илова мекунем. вобаста ба хоҳиши дили худтон. мисол як қошиқча мехоҳед, 1.5 қошиқча. як хел одам шӯр мехоҳад, як хел одам бенамак мехоҳад. ранг барои салати сабзигӣ, приправа, 4 қошиқча рӯған, ҳамаи маҳсулотое ки андохтем хушро якҷоя мекунем. бодиринро 3 тақсим карда дар розруя реза мекунем. помидорро ҳам ҳамин тарз реза мекунем дар розруя. баъд аз реза кардани помидору бодиринг, гулкарамро якто тоқа карда дар болои помидору бодиринг меандозем. ду зубчик чеснокро ҳам майда карда меандозем. ҳамаи маҳсулоте ки реза кардаем бо салати сабзигӣ ҳамроҳ мекунем. уксус андохта якҷоя мекунем. салати мо омода аст. ба мои иштиёи таом.
хайр, дӯстони меҳрубон, алло ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.